27 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаҳои муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаю маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нишондиҳандаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2020 натиҷагирӣ ва вазифаҳои асосӣ барои соли 2021 муайян карда шуд. аъзои ҳукумат аз ҷумла вазъи воқеии иқтисодиву иҷтимоии мамлакат, иҷрои стратегияву барномаҳо ва нақшаҳои қабулшуда ва дастуру супоришҳое ки аз тарафи сарвари давлат дар паём ба маҷлиси олӣ, дар ҷаласаҳои ҳукумат ва дар ҷараёни сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузошта шудаанд, инчунин камбудиву норасоиҳо ва мушкилоту масъалаҳои дар соҳаҳои мухталиф ҷой дошта ва роҳҳои ҳалли онҳоро мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кори маҷлисро оғоз бахшида таъкид намуданд ки соли 2020 дар маҷмӯъ барои мардуми тоҷик соли бобарор ба ҳисоб рафта, бо ҷаҳду талошҳои сокинони мамлакат бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст гардид. дар давра ҳисоботӣ дар натиҷаи татбиқи ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодии кишвар як қатор рӯйдодҳои муҳими таърихӣ ба амал омаданд, ки барои ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар заминаҳои устувор мегузоранд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2020 ҳисоботи сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода шунида шуд. тавре таъкид гардид бо вуҷуди вазъи мураккаби иқтисодиёти ҷаҳон ва минтақа ва дигар монеаҳои мавҷудаи марбут ба пандемияи COVID-19, дар натиҷаи андешидани тадбирҳои ҳукумати Тоҷикистон таҳти роҳбарии бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иҷрои саривақтии дастуру супоришҳо ва татбиқи амалии сиёсати созандаю бунёдкоронаи пешвои миллат дар кишвар натиҷаҳои мусбат ба даст оварда шуд. ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82.5 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши он дар сатҳи 4.5% таъмин гардид. ба таъмини рушди иқтисодиёти миллӣ афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба андозаи 9.7%, кишоварзӣ 8.8% ва гардиши савдои хориҷӣ 0.8% аз ҷумла содирот 19.8% мусоидат намуд. бо вуҷуди ин дар давраи ҳисоботӣ дар натиҷаи таъсири манфии омилҳои берунӣ ҳаҷми хизматрасонии пӯлакӣ ба аҳолӣ нисбат ба соли 2019 9.9%, гардиши савдои хориҷӣ 6.0% коҳиш ёфт. дар ин давра сатҳи таваррум 9.4%-ро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2019 1.4 банди фоизӣ зиёд буда, асосан аз ҳисоби баландшавии нархи маҳсулоти озуқаворӣ 13%, молҳои ғайри озуқа 5.8% ва тарофаҳои хизматрасонии пӯлакӣ 4% ташаккул ёфтааст. сарвазири мамлакат таъкид доштанд, ки бо мақсади самаранок ва оқилона истифода намудани захираву имкониятҳои мавҷуда ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, инчунин ҷиҳати таъмини иҷрои ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар, дар соли 2020 дар кишвар 300 корхонаю коргоҳҳои нависаноатӣ бо 6500 ҷойи навикорӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. таъкид гардид, ки вобаста ба татбиқи амалии ҳадафҳои стратегии гузошташуда танҳо дар соли 2020 дар минтақаи саноатӣ ва парки технологияҳои инноватсионии шаҳри Душанбе 6 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси 750 ҷойи навикорӣ бунёд гардид. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар соли 2020 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 30.8 миллиард сомонӣ баробар гардида, рушди он 9.7%-ро ташкил намуд. дар давраи ҳисоботӣ аз 293 намуд муҳимтарин маҳсулоти саноатӣ дар кишвар истеҳсолшаванда, афзоиши ҳаҷми истеҳсоли 151 номгӯи он таъмин гардида,
استحصال 31 نامگوی مالی که در سال 2019 استحصال نگردیده بود براه مانده شد. سرور دولت به سروزیر مملکت قاهر رسولزاده، معاون یکم سروزیر دولتعلی سعید و معاونان سروزیر عثمانعلی عثمانزاده و دولتشاه گلمحمدزاده جهتی برطرف نمودن کمبودی‌های موجوده که از تحلیل و جنبست واقعی ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی در سال 2020 برمی‌آید سپارش‌های مشخص دادند. دستورها همچنین وابسته به وضع جامعه جهانی و تأثیر عامل‌های بیرونی به اقتصاد کشور، تأمین نشانده‌های ماکرو اقتصادی و تقویت فعالیت منظم همه ساحه‌ها، اجرای سریع‌وقتی نشانده‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی تحت نظارت قطعی گرفتن هدف‌های استراتژی و سمت‌های افضلیت‌ناک معین گردیده، اجرای کنسپسی‌ها، برنامه‌های دولتی و تطبیق ثمره‌ناک لایحه‌های دولتی سرمایه‌گذاری داده شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان دستور دادند که برای پیشگیری عاقبت‌های منفی پاندمی کرونا ویروس که جامعه جهانی را فرا گرفته است، اینچنین جهت تأمین دستور و سپارش‌های حکومت مملکت باید به عملی سازی نقشه و برنامه‌های دولتی ساحه کشاورزی، استحصال و ذخیره کافی مواد خوراکواری و محصولات کشاورزی تدبیرهای ضروری اندیشیده شود. در کار مجلس حکومت مملکت حسابات وزیر مالیه فیض‌الدین قهارزاده، رئیس کمیته انداز نصرت الله دولتزاده و سردار خدمات گمرک خورشید کریمزاده شنیده شد. اطلاع داده شد که در سال حساباتی حجم عمومی درآمد بودجت دولتی در سطح 100% تامین گردیده، به آن 24.3 میلیارد سومانی وارد گردید که نسبت به نقشه 20.3 میلیون سومانی زیاد می باشد. از حساب درآمدهای داخلی به بودجت دولتی توسط کمیته انداز 10.6 میلیارد سومانی و از حساب واردات پرداخت‌های گمرکی 5.5 میلیارد سومانی وارد گردید که متناسباً با 93.7 و 114.2% نقشه برابر می باشد. بقیه پولی‌های اندازی به حالت یکم ینور سال جاری به 884 میلیون سومانی برابر گردیده، نسبت به اول سال 304 میلیون سومانی زیاد شده است. قسم عمومی خراجات بودجت دولتی در سطح 91% اجرا گردیده. برای مبلغ‌گذاری ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی از حساب همه سرچشمه‌ها 24.9 میلیارد سومانی روانه گردیده است. در برابر این با مقصد کم نمودن تأثیر کووید 19 به اقتصادات کشور و برطرف نمودن دیگر مشکلات جای داشته در همکاری با شریکان رشد و سازمان‌های بین المللی مالیوی در سال 2020 برای دستگیری بودجت دولتی 3.8 میلیارد سومانی جلب کرده شد. با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان دیرکتور اگنتی سغورته اجتماعی و نفقه دلمراد دولتزاده اوید به نتیجه های فعالیت ساحه در سال 2020 حساب داد. سرور دولت برای از بین بردن مشکلات در سمت خدمترسانی ساحه اجتماعی، اجرای نقشه بودجت سغورته اجتماعی، تهیه سیستم معین الکترونی تعیین نفقه به شخصان معیوب و به حسابگیری درست نفقه‌گیران فوتیده، اینچنین نظارت مبلغ‌های سغورتوی برابرت اگنتی سغورته اجتماعی و نفقه دستورهای مشخص دادند. در مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان رئیس بانک ملی تاجیکستان خالقزاده حاکم و رئیس بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک اکرامی سراج‌الدین دایر به ساحه بانکداری و سیاست ثمره‌ناک پولی و قرضی حساب دادند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن تحلیل وضع ساحه تاکید داشتند که بانک ملی و بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک جهت جلب سرمایه وطنی و خارجی، بلند برداشتن اعتماد مردم به نظام بانکی، بهتر گردانیدن صفت و جاری کردن خدمت‌رسانی‌های نو چاره‌های تأخیرناپذیر اندیشند. در مجلس حکومت مملکت پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان یوسف رحمان اوید به فعالیت ساحه، بررسی مراجعت شهروندان، خرید و فروش غیر قانونی زمین، تصرف مبلغ‌های بودجتی، تأمین طلبات قانونی جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، شامل شوی بعضی شهروندان به گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی، دیرکتور اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیون جمهوری تاجیکستان سلیمان سلطانزاده اوید به وضع جنایت‌های کروپسیونی، اقتصادی خاراکتری کروپسیونی داشته و حجم ضرری از این جنایت‌ها رسیده، رئیس پالات حساب جمهوری تاجیکستان قراخان چیلازاده درباره نتیجه سنجش‌ها، معین کردن ضررهای مالیوی و برقرار نمودن مبلغ‌ها به بودجت دولتی حساب دادند.
президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони сохторҳои марбута ҷиҳати таъмини волояти қонун, пешгирии ҳама гуна ҷиноятҳои коррупсионӣ, гузарондани аудит ва санҷишҳо оид ба истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ дар вазорату идораҳои давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. дар маҷлиси ҳукумати мамлакат ҳисоботи вазири адлияи ҷумҳурӣ Музаффар Ашуриён оид ба натиҷаи аттестатсияи кормандони сохторҳои молия, андоз, гумрук, сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Бонки миллӣ ва Бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк, ки аз 3 марти соли 2019 то 7 декабри соли 2020 идома дошт, шунида шуд. таъкид гардид, ки аз сохторҳои зикршуда 7523 нафар аз аттестатсия гузаштанд. аз рӯи натиҷаи аттестатсия аз сохторҳои номбаршуда шахсони тасодуфӣ, ғайри касбӣ ва нафароне ки ба талабот ҷавобгӯ набуданд, аз вазифа озод ва баъзеашон ба вазифаҳои паст гузаронда шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки минбаъд низ ба хотири ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо дар вазорату идораҳои давлатӣ назорат пурзур гардида, тадбирҳои мушаххас андешида шавад. бо ҳамин дар кори маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон танаффус эълон карда шуд. дар идомаи маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатӣ Саъди Қодирзода доир ба фазои сармоягузорӣ, таъсиси корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, созишномаҳои нави ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва ширкатҳои бонуфузи кишварҳои дуруназдик имкониятҳои сармоягузорӣ ҳисобот дод. пешвои муаззами миллат ҷиҳати то 20 феврали соли ҷорӣ аз санҷишу таҳлил гузарондани фаъолияти кулли лоиҳаҳои сармоягузорӣ, ки беш аз 40 миллиард сомониро амалӣ карда истодаанд, дастур доданд. сипас вазири маориф ва илм Муҳаммад Юсуф Имомзода аз натиҷаҳои фаъолияти соҳа дар соли сипаришуда ва нақшаҳо дар соли 2021 гузориш дод. сарвари давлат ба масъалаи интихоби номзадҳои арзандаву забондони лаёқатманд ва ба хориҷи кишвар ҷиҳати таҳсилу такмили ихтисос фиристодани ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, бо мақсади таъмини шаффофият ва самаранокии ин самт масъулинро вазифадор намуданд. дар гузориши худ вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин аз омодагии сатҳи баланди баргузории ҷаласаҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе, инчунин татбиқи амалии созишномаҳои байнидавлатӣ андешаронӣ кард. вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ Далер Ҷумъа, раиси ширкати холдингии кушодаи барқи тоҷик Мирзо Исмоилзода ва директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун Хайрулло Сафарзода доир ба дарёфти роҳҳои самарабахши истифодаи захираҳои гидроэнергетикӣ, ҷалби сармоя, бунёди нерӯгоҳҳои нав ва кам кардани талафоти нерӯи барқ, тақвияти корҳои сохтмонӣ дар иншооти аср ва назорати истифодаи мақсадноки маблағҳои ҷудошаванда муваззаф гардиданд. вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурӣ Шералӣ Кабир аз дастовардҳои саноатчиёни мамлакат дар соли 2020 ва суръати афзоиши маҳсулоти ватанӣ, таъсиси корхона ва ҷойҳои навикорӣ, ҷалби технологияи муосир ва истеҳсоли маҳсулоти хушсифати ивазкунандаи воридот, ҳамзамон таъмини фаровонии бозори дохилӣ гузориш дод. пешвои миллат дастур доданд, ки ба мақсади ҳарчи бештар фаъолтар намудани корхонаҳои истеҳсолӣ, ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ, истифодаи самарабахши имконияту иқтидорҳои мавҷуда, коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ, тадбирҳои қатъӣ андешида шавад. масъулин ва роҳбарияти вилоят, шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати таъмини пурраи либоси мактабии истеҳсоли худӣ муваззаф гардиданд. ба вазири кишоварзии ҷумҳурӣ Сулаймон Зиёзода ва дигар масъулин бобати истифодаи оқилонаи замин, баландбардоштани ҳосилнокӣ, таъмини фаровонии бозорҳои дохилӣ, ҳавасмандии кишоварзон тавассути додани қарзҳои имтиёзнок, бунёди боғҳои нав, кишти зироатҳои серҳосил, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва рушди соҳаҳои паррандапарварию моҳипарварӣ маслиҳату дастурҳои мушаххас дода шуд. раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ориф Хоҷазода ва роҳбарони дигар сохторҳои марбута муваззаф шуданд, ки камбудиҳои ҷойдоштаро дар хариду фурӯши ғайриқонунии замин бартараф намоянд. директори агентии беҳдошти замин ва обёрӣ Холмурод Раҳмон ва роҳбарони ноҳияҳо ҷиҳати аз худкунии заминҳои нав сари вақт омода намудани дастгоҳҳои обёрикунанда, тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо дастур гирифтанд.
ба вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва дигар мутасаддиёни соҳа супориш дода шуд, ки татбиқи амалии лоиҳаҳои инвеститсионии соҳавӣ ва бунёду тармими босифати роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалиро бо ҷалби мутахассисони варзида таҳти назорати ҷиддӣ қарор диҳанд. ба вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода ҷиҳати андешидани тадбирҳои мушаххаси пешгирикунандаи бемориҳои сироятӣ, бунёди марказҳои саломатӣ ва тарбияи мутахассисони варзида дастур дода шуд. вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ Ширин Амонзода доир ба натиҷаҳои фаъолияти зерсохторҳои соҳавӣ дар соли 2020 аз ҷумла дар самти касбомӯзӣ, таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои навикорӣ ва танзими муҳоҷират ҳисобот дод. вазири фарҳанги ҷумҳурӣ Зулфия Давлатзода ва мутасаддиёни соҳа ҷиҳати баландбардоштани сатҳу сифати чопи китоб, рушди фарҳангу санъат, ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ дар сатҳи баланд таҷлил намудани чорабиниҳои ҷашнӣ вазифадор шуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Субҳонзода Икром, директорони генералии ҷамъияти соҳамии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Исматулло Абдуллозода ва ҷамъияти соҳамии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд Қурбони Алимардон дастур доданд, ки ҳарчи зудтар сатҳу сифати хизматрасонӣ дар истиқболу интиқоли мусофирон, барқарорсозӣ ва ташкили хатсайрҳои навро роҳандозӣ намоянд. сипас раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз натиҷаҳои фаъолияти шаҳрдорӣ дар соли 2020 гузориш дода, дастовардҳои раванди бунёдкорию созандагиро дар пойтахт аз шарофати сиёсати муваффақонаю ваҳдатасоси пешвои муаззами миллат арзёбӣ карданд. дар соли 2020 дар пойтахт 33 корхонаи нави истеҳсолӣ ва дар маҷмӯъ 32 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфт. ҳамзамон барои эъмори 10 корхонаи нав санги асос гузошта шуд. тавре раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид карданд, алҳол дар пойтахт бунёди 450 иншооти муосири иҷтимоиву истеҳсолӣ идома дорад. бунёди 34 километр роҳи замонавӣ, 47 истгоҳи нав, ба нақшагирии боз 16 километр роҳи нав ва 21 истгоҳи дигар, харидории 50 адад автобуси истеҳсолии ватании ширкати Акя ва 100 адад троллейбуси замонавӣ аз Беларус, навсозии 22 километр шабакаҳо ва 10 бунгоҳи гармидиҳӣ, таъмини 2560 манзили истиқоматӣ бо гармӣ, ҷалби 1 миллиарду 760 миллион сомонӣ сармояи хориҷӣ, ба 1 миллиард доллари амрикоӣ расондани сармоягузорӣ дар 4 соли охир аз нишондиҳандаҳои эътимодбахшу бобарори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сипосу қаноатмандӣ ба шаҳрдорӣ ва сокинони пойтахт аз дастовардҳои назаррас дар соли сипаришуда изҳори эътимод намуданд, ки дар соли таҷлили 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ симои шаҳри Душанбе комилан дигар шуда, ҳамчун кошонаи умеду ифтихори тоҷикони дунё шукуфову дилработар мегардад. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов аснои ҳисоботи худ соли 2020-ро марҳилаи нави рушди вилоят ба натиҷаҳои дастгириҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маънидод кард ва сипоси сокинони вилоятро ба пешвои муаззами миллат расонид. дар соли душвори сипаришшуда нақшаи андоз пурра иҷро гардид ва дар бунёди роҳу иншооти маъмурию истиқоматӣ аз худкунии заминҳои нав, истеҳсоли рӯзафзуни маҳсулоти кишоварзӣ дастовардҳо умедбахшанд ва дар соли 2021 заҳматкашони вилоят нақшаву ниятҳои созандаро оғоз карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати дастгирии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус дар самти иҷрои нақшаи даъвати ҷавонон ба артиш дар як рӯз изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. раиси вилоят ва роҳбарони шаҳру ноҳияҳои минтақа муваззаф шуданд, ки ҷиҳати таъмини некуаҳволии мардум, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва тақвияти тадбирҳои ободониву созандагӣ талошҳои ҳамаҷониба ба харҷ диҳанд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз сафарҳои корӣ ва маслиҳату машваратҳои пешвои миллат аснои мулоқоту вохӯриҳояшон бо сокинони вилоят ёдрас шуда, таъкид кард, ки соли 2020 дар кулли соҳаҳои иқтисоди миллӣ дастовардҳои меҳнаткашони шаҳру ноҳияҳои Суғд дар муқоиса бо солҳои қаблӣ афзун гардид ва барои соли 2021 заминаҳои устувори рушд таҳрезӣ шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо таҳлили воқеӣ аз имконияту иқтидорҳои мавҷуда роҳбарати вилоят ва шаҳру ноҳияҳои Суғдро ҷиҳати боз ҳам афзоиш додани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ, тақвияти рӯҳияи ободкорию созандагӣ ва қувватбахшидани истеҳсолу содирот муваззаф намуданд.
президенти мамлакат ба роҳбарони вилоятҳои Суғду Хатлон бобати афзунгардонидани истеҳсоли картошка ва рушди соҳаи моҳипарварӣ дастурҳои мушаххас доданд. дар вилояти Хатлон ҳам соли сипарӣ шуда натиҷаҳои қариб ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа назаррасу эътимодбахшанд. тазаккур дода шуд дар ҳисоботи раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода. пешвои миллат роҳбарони минтақаи калонтарини мамлакатро ба ташаббускорию навоварӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, бунёди корхонаҳои нав, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таҷлили бошукӯҳи ҷашнҳои миллӣ ҳидоят намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раисони шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аснои таҳлилу баррасии натиҷаҳои фаъолияташон дар соли 2020 ҷиҳати боз ҳам таҳким бахшидани раванди омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо назардошти дар сатҳи баланду сифати олии мавриди истифода қарор додани иншооти ҷашнӣ дастуру ҳидоят ва маслиҳат доданд.